хусусиятҳои шифобахшии коку. коку ҷоғар ва захми меъдаро шифо мебахшад. коку гиёҳи маъмули доругӣ буда, тибқи маълумоти теофраст ки яке аз гиёҳшиносони солҳои 372-287 то милод буд, ин гиёҳ доғи кунҷитакро дур мекардааст. абуалӣ ибни сино бо оби қоқуи тару тоза истисқо яъне вадиянкаро табобат мекард. шири қоқу гули чашмро дур карда хунпартоиро ман ва меъдаро боқувват мекунад. табибони халқӣ қоқуро барои табобати илтиҳоби ҷигар ва тамоми бемориҳои вобаста ба ин узв буда, инчунин дарди санги гурдаву масона, диабети қанд, бавосир, қабзияти меъдаву рӯда, касалиҳои пӯстро ба эътидол дароварда, ҳамчун доруи заҳрарон, иштиҳоовар ва пешоброн тавсия медиҳанд. ҷӯшоба ва доруҳои қоқу. ҷӯшобаи қоқуро барои кушодани иштиҳо, қабзият ва дигар даво кор мефармоянд. он чунин тайёр карда мешавад. як қошуқ решаи майдакардаи қоқуро дар як истакон об 20 дақиқа меҷӯшонанд ва баъди хунук шудан полида рӯзе 2-4 маротиба пеш аз хӯрок аз 1/4 ҳисса истакон об менӯшанд. доруҳои қоқуро дар амалияи тиббии муосир асосан чун омили тақвиятбахши узвҳои ҳозима, иштиҳоовар ва заҳрарон истифода мебаранд. солҳои охир муайян карданд ки решаи қоқу барои шахсони гирифтори астеросклероз хеле муфид буда, меъёри муқарраршуда дар як шабонарӯз 5 грамм пеш аз хӯрок мебошад. фаромӯш набояд кард ки барои рафъи талхии он дар намакоб 30 дақиқа нигоҳ доштан ҳатмист.